Ассалому алейкум. Як хушхабар. Забономзони гиромӣ. Акнун баробари забон омӯхтан шумо имкон доред, ки маблағ ҳам ба даст доред. Хеле медонед, ширкати мо барои забонҳоро аз худ кардан ба забономӯзонаш мукофот пулӣ медиҳад. Мукофотҳо аввал дигар буданд. Аз сабаби нобоварии забономӯзон мо онҳоро иваз кардем. Аз ин пас ҳар моҳ 3 забономӯзи фаъолро аз ҳар як гурӯҳ интихоб карда бо мукофотпулиҳо қадрдонӣ мекунонем. 3 моҳи аввал аз ҳар як гурӯҳ 3 нафари соҳиби 100 сомонӣ, моҳи чорум 150 сомонӣ, моҳи панҷум 200 сомонӣ, моҳи шашум бошад соҳиби 300 сомонӣ мегарданд. Ҳар яке шумо имконияти ба даст овардани мукофотҳоро доред. Барои ин чӣ кор кардан лозим? муддати 6 моҳ пайваста бо омӯзиш машғул шавед. Дар телеграм-каналҳо фаъол бошед. Дар ҳамаи видеочатҳо иштирок кунед. Имтиҳонҳоро дар вақташ супоред. натиҷаи омӯзиши худро ба шакли отзив ҳар моҳа ба мутахассисон равон кунед. шартҳо бениҳоят осон буда ба фоидаи худи шумоянд. Дар муддати 6 моҳ хуб омӯзиш карда ҳам бо забони англисӣ ва русӣ озодона гап занед, ҳам маблағи сарфнамудаи худ ва ҳатто бештар аз онро баргардонед. мақсади мо танҳо забон омӯзонидан аст.